истиқлолият бузургтарин неъмат барои сокинони мамлакат дониста шуда, дар фазои тинҷу осудагии диёр сокинони мамлакат ба бунёду навсозӣ дилгармона камари ҳиммат мебанданд. сокинони маҳаллаи хуҷобаки ҷамоати деҳоти пушинги ноҳияи Данғара дар самти корҳои ободонию созандагӣ камари ҳиммат баста дар дастаҷамъӣ ба бунёдкорӣ даст доранд. аз эълон гардидани солҳои 2019-2021 чун соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳама сокинони маҳал сарфароз буда бо иқдоми обод месозем таҳти ин шиор дар маҳал корҳои ободониро анҷом дода истодаанд. طبق دستور سپارش‌های جناب عالی محترم امامعلی رحمان که سال 2019-21 سال رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی اعلان شده است، ما ساکنان دهه قجاوک ناحیه دنقره تصمیم گرفتیم که برای جشن 30 سالگی استقلالیت و عید نوروز بین‌المللی یک تا میدانچه ورزشی و یک تا باغ فرهنگی ساخته ایستاده‌ایم که در عید نوروز مورد استفاده قرار дода мешавад. тавре сокинони маҳаллаи хуҷобак иброз намуданд, ин созандагӣ бо дастаҷамъӣ анҷом ёфта истодааст. бояд гуфт ки барои таъмири боғи фарҳангию фароғатии маҳал ва майдончаи варзишӣ 400 000 сомонӣ сокинон аз ҳисоби дастаҷамъӣ нақшабандӣ намуда то имрӯз беш аз 200 000 сомонӣ сарф гардидааст. ҳамаи хароҷотҳое ки дар ҳамин майдончаи варзишӣ ва боғи фарҳангӣ рафта истодааст, ин аз ҳисоби худи мардуми шарафманди деҳаи қиҷовак мебошанд. ғайр аз ин мо тасмим гирифтем, ҳамин деҳаи сокинон тасмим гирифтанд ки дар оянда дигар корҳои ободониро анҷом диҳанд. падидаи устувор ин ҷалби сокинони маҳал ба кори музнок мебошад ки мутахассисони сохтмонӣ аз маҳал ба кор ҷалб шудаанд. масъулини маҳал иброз намуданд ки баробари бунёди боғи фарҳангӣ ва майдончаи варзишӣ мо метавонем пеш аз ҳама садди роҳи бекорӣ ва ҷалби ҷавонон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим гардем. шукргузорӣ мекунем ки чунин ватани тинҷу ором дорем. дилгармии мардум ҳам аз ваҳдату аз тинҷу осудагии давлат дарак медиҳад. дар оянда ният дорем ки дар маҳалла дар ноҳия корҳои ободониро зиёдтар мекунем. яке аз самтҳои бунёдкорию созандагӣ агар ба истифода додани майдончаи варзишӣ ва боғи фарҳангӣ дар маҳал бошад, самти дигари корҳои ободонӣ ин таъмири маркази саломатӣ ва мавриди истифода қарор додани беморхонаи рақамӣ дар маҳал мебошад. ин корҳои ободонӣ дар маҳал аз паёми роҳнамосози пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон манша гирифта сокинони ноҳияи Данғара барои рушди деҳот тамоми имкониятҳоро истифода намуда истоданд. ободии маҳал ободии давлат буда чун як тан аз як гиребон сарбаровардан ин садоқати ватандорӣ ва ватандӯстиро бозгӯ менамояд. сулаймон саидов, манучари ҷумъахон, ноҳияи Данғара, ҷаҳонамо.